ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. Нашри навбатии барномаи тиловатии пайғом манзури шумост. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода фаъолияти корхонаҳои ташкилот ва муассисаҳо инчунин як қатор иншооти бунёдшавандаро дар хиёбони рӯдаки шаҳри Панҷакент дида намуд. با افتخار 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر باستانی پنجکین کارهای آبادانی و سازندگی، سبز و خرمگردانی، زیبا و آراسته نمودن پیشتاق بناها و همزمان تشکیل حشرهای آبادانی برای باز هم خوشتر و زیبا ساختن این شهر باستانی با موفقیت ادامه دارد و این تدبیرها در زیر نظارت رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده قرار دارد. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده ضمن شناسایی با رفت کارهای آبادانی و سازندگی، سبز و خرمگردانی در خیابان رودکی شهر پنجکین نخست با رفت بنیاد بناهای بلندآشانه شناس گردید. با راهبریت شعبه معماری و شهرسازی، کارخانه واحد دولتی خواجگی کمونالی و منزلی، بناسازان و دیگر مسئولین دستور داد که باید همه بناهای ساخته شونده با طرح زیبای زمانوی، رنگ و باریکی با محیط ما خیلی مطابق است و همزمان سبزگردانی و چراغانسازی اطراف آن پرره مورد استفاده قرار گیرد و خیابان مرکزی شهر پنجکین باید به یک خیابان خیلی زیبا و منقش تبدیل یابد. همزمان رئیس شهر در نزد راهبران و مسئولین و همه آنهایی که در دو طرف خیابان به نام استاد ابو عبدالله رودکی بناهای معماری دارند دستور داد که با فرارسیدن فصل زیبای بهار آنها برای شناندن درختان سایه افکن، گلهای رنگارنگ و زیبا ساختن پیشتاق بناهایشان تمام تدبیرها را مورد عمل قرار دهند. همینطور در جریان شناسایی نوبتی رئیس شهر توجه راهبریت کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی کمونالی، رئیسان محله ها و دیگر مسئولین را به تازه نمودن سایه زیبا دو طرف خیابان مرکزی و کوچه های شهر پنجکین جلب ساخت و در نزد آنها وظیفه های مشخص گذاشته شد. گزارش عباس همراساده و شهباز قربانов. бо мақсади пешгирӣ ва панҷшавии бемориҳои сироятӣ ҳамоиш баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо таваҷҷӯҳ намоед. бо мақсади пешгирӣ ва панҷшавии бемориҳои сироятӣ ба саломатии инсон зараровар санаи 4 феврали соли ҷорӣ бо иштироки муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ, мудири шӯъбаи эпидемиологии маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд Саидов Мирзо Ҳақдод, мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсатилло Усмонзода, директори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакент Бурҳон Атохӯҷаев, нозирони шӯъбаи маориф, муовинони директорони муассисаҳои таълимӣ ва то мактабӣ, кормандони марказҳои саломатӣ, машварати корӣ баргузор гардид. ҳамоишро мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсатилло Усмонзода ифтитоҳ кард. сипас мудири шӯъбаи эпидемиологии маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд Саидов Мирзо Ҳақдод оид ба вазъи бемориҳои сироятӣ маълумот пешниҳод намуд. ҳаминро бояд қайд кард ки дар давоми як моҳи сипаришуда вазъи бемории сироятӣ тавассути ваксина идорашаванда дар шаҳри Панҷакент мӯътадил арзёбӣ карда мешавад. новобаста аз мӯътадил баъзе бемориҳо ҳастанд ки майл ба болоравӣ дорад. аз он ҷумла мо шумо ҳамагон медонем ки фасли сармо ҳаст ва бемориҳои шадиди роҳи нафас каме авҷ дорад дар байни кӯдакон. албатта ҳар нафари кӯдаконе ки гирифтори ин ё он бемориҳое ки тавассути ваксина идорашаванда ҳастанд, инҳо ҳама гурӯҳи муташаккил ҳастанд ва номуташаккил. аз шумораи умумие ки дар давоми як моҳ 47 ҳодисаи бемории шадиди А дар сатҳи шаҳр ба қайд гирифтагӣ шуда, ҳама ин нафарҳо хонандаҳои муассисаи таълими миёна ва умумӣ ҳастанд.
ضمن سخنرانی معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی تاکید گردید که حفظ سلامتی اهالی خصوصا پیشگیری بیماری‌های سیرویتی از مسائل مهم است که با دستور سپارش‌های اساس‌زور صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. дар фарҷом директори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри панҷакент бурҳон аттохӯҷаев аз иштироккунандагон даъват ба амал оварда таъкид намуд ки ҷиҳати пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ саҳмгузор бошанд. ин як соҳаи тандурустӣ ки ягон камбутие ки ҳаст дар шаҳри панҷакент бартараф намешавад. ин ҳама чиз мешавад фақат дастаҷамона мешавад. агар аз як гиребон сар барорем агар ҳама чиз ки камбутӣ ки дорем ислоҳ мешавад. ин чӣ будааст дар якта муассисо ки ҳаст дар 200 нафар ё 150 нафар хонанда хӯрок медодем як маҳал хӯроки гарм. ин як маҳал хӯроки гарм ба ҳамон чиза ки ҳамто ёла кунед ки ҳамон чиз ҳис кунем ки дар хона мо ҳамон чиза истифода мебарем. дар он ҷо ҳеҷ ки одами бегона нест. ҳозир бемории сироятӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабӣ ҷадвали муқоисави бемории гепатити намуди А дар давоми 4 соли охир яъне аз соли 2021 то соли 2024 ҳамаги дар соли 2021 237 нафар дар соли 2022 бошад 122 нафар дар соли 2023 162 нафар дар соли 2024 бошад ага 170 нафар. акӯ ёла кунед назар ба соли гузашта 8 ҳодиса зиёд аст. 8 ҳодиса ба қайд ҳоли ҳамин ташвишовар нест. ин чиза фақат вақташ ки пешгирӣ кунем ин бемория. идомаи барнома дар шӯъбаи маорифи шаҳри панҷакент бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ баргузор гардид. соҳаи илму маориф калиди пешрафту тараққиёти давлату миллат ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда ба рушди илму маориф афзалияти аввалин дараҷа дода чораҳо меандешад. дар моддаи 41 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омадааст ҳар шахс ҳуқуқи таҳсил дорад. таълими умумии асосӣ ҳатмист. давлат таълими умумии асосии хатмии ройгонро дар муассисаҳои таълимии давлатӣ кафолат медиҳад. шахс дар доираи муқаррар намудаи қонун дар муассисаҳои таълимии давлатӣ метавонад ба таври ройгон таълими миёнаи умумӣ, ибтидоии касбӣ, миёнаи касбӣ ва улии касбӣ гирад. барои ба таҳсил фаро гирифтани кӯдакону наврасон шӯъбаи маорифи шаҳри панҷакент низ чораҳои зарурӣ андешида дар ин самт мулоқоту вохӯриҳо ва корҳои тарғиботиву ташвиқотиро роҳандозӣ кардааст. аз ҷумла нисбати 5 нафар шахсоне ки фарзандонашонро ба таҳсил намудан иҷозат намедоданд чораҷӯӣ карда ин муаммо ҳал шуд ва наврасон имрӯзҳо ба таълим пурра фаро гирифта шуданд. чунин иброз дошт мудири шӯъбаи маорифи шаҳри панҷакент мақсатилло усмонзода зимни нишасти матбуотӣ бо намояндагони васоити ахбори омма. инчунин ба гуфти мудири шӯъбаи маориф бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри панҷакент саҳмгузории соҳибкорон ва волидайн дар якчанд муассисаҳои таълимӣ бинои нав ва синфхонаҳои иловагӣ бо тарҳи муосир ва ба талаботи ҷаҳон ҷавобгӯ бунёд мешаванд. ҳамзамон бо варзиш машғул шудани хонандагон дар назди якчанд муассисаҳои таълимӣ майдончаҳои варзишӣ бо тарҳи муосир сохта мешавад. мувофиқи маълумоти оморӣ дар шаҳру деҳоти панҷакент 122 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 1 гимназия, 2 литсей ва 1 мактаби хусусӣ, 20 муассисаи томактабӣ аз ҷумла 12 давлатӣ ва 6 хусусиву 2 идоравӣ фаъолият мекунад. дар соли хониши гузашта 3325 нафар хатм карда 2820 нафарашон ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд ки ин нишон дод ба давраи ҳисоботии соли пеш 48% зиёд мебошад. ҳамзамон соли 2024 зиёда аз 7000 нафар ба синфи якум фаро гирифта шуданд. бинобар иттилои мудири шӯъбаи маориф мақсатилло усмонзода ҳамзамон дар давраи ҳисоботӣ нисбат ба солҳои пеш шумораи иштирокчиёни озмунҳои ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фурӯғи маърифат, тоҷикистон ватани азизи ман ва олимпиадаҳои фанни афзуда теъдоди ғолибон дар ин озмуну олимпиадаҳо бештар гаштааст.
агар дар солҳои аввали соҳиб истиқлолӣ соҳаи маориф ба норасоиҳо рӯбарӯ буд, пас имрӯзҳо фарзандони мо дар биноҳои таълимии замонавӣ бо таҷҳизоти муосир ва ашёву лавозимоти зарурии фаннӣ пурра таъмин буда, омӯзгорон бо шавқу ҳавас ва меҳр ба касбу кор ва шогирдон фаъолият мекунанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба рушди соҳаи маориф чунин иброз доштанд: бо вуҷуди он ки раванди таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ ба низоми муайян даромадааст, зарур аст ки барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот, омода кардани кадрҳои баландихтисос, омӯхтани забони давлатӣ, таъриху фарҳанги босонии халқи тоҷик, боло бурдани завқу рағбати хонандагон ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ, табиӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои русиву англисӣ таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир карда шавад. шӯъбаи маориф ин нуктаро сармашқи кори худ дониста, омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки шогирдонашон дар рӯҳии ватандӯстиву меҳанпарастӣ ба вой расанд. гузориши Муъиниса Атамуллоева, Ҷаҳонгир Толибе ва Шоҳусайн Солеҳов. дар соли 2024 ба сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен беш аз 3000 ҷойҳои холии корӣ пешниҳод гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба идомаи ин мавзӯъ. дар асоси нақшаи тасдиқгардидаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент нишасти матбуотӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Панҷакент, раёсати агентии давлатии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, маркази минтақавии ба ҳисобгирии инфиродӣ, хадамоти муҳоҷират ва бахши ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ баргузор гардид. роҳбарони идораву муассисаҳо вобаста ба фаъолияти яксолаи корӣ ба намояндагони васоити ахбори умма маълумот доданд. зикр гардид ки соли 2024 аз ҷониби раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Панҷакент 22 маротиба ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва озод бо иштироки намояндагони 164 ташкилоту муассиса ва 3924 нафар корҷоён гузаронида шуд. ба иштирокчиёни ярмаркаҳо 3355 ҷойҳои кории холӣ пешниҳод гардид ки дар натиҷа 258 нафар бо кори доимӣ таъмин шуданд. инчунин 30 нафар ба корҳои ҷамъиятӣ ва 370 нафар ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ номнавис гардиданд. шумораи шахсони бо шуғл фарогирифташуда 658 нафар. ба саволҳои рӯзноманигорон оид ба сатҳи бекорӣ, муҳоҷирон, кӯмакпулӣ ба шахсони хизмати ҳарбиро аду намуда, зиёдшавии нафақа, фаро гирифтани ҷавонон ба касбомӯзӣ ва ғайра аз ҷониби замониён Нигора, Мирзоева Амирой, Холов Ҷаъфар, Каримов Ҳаким ҷавобҳои мушаххас дода шуд. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.